اینجا اکادمی وزارت کارهای داخلی تاجیکستان است. این زن اولوفتما حسینزاده نام دارد. نفری که به دانشجویان و در آینده حامیان حقوق درس مرافعه جنایتی میگوید. صبح من آغاز می شود از ساعت 6 سحر و بعداً تیاری به کار آمدن و با جمع آمد پگاهی روزی حاضر شدن و بعد از آن آمادگی به درس و بعد درس های حتمی بعد انجام فعالیت روزانه کاری با ساعت 5 یا اینکه 6 بگو به تمرین حاضر می شود. در چهره اولوفتما یک نوع جسارتی خاصه و مردانگی را مشاهده میکنی. بعضا به خود سوال میدهی که در چنین ساحه مشکل میسازد که یک زن از عهده چنین کاری مشکل برآید. البته که در مقامات کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان فعالیت کردن برای زنان این قدرت میخواهد و من همچون زن در مقامات کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان سال 2024 بعد ختم اکادمی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان با فعالیت آموزگاری مشغول شدم و طول 2 سال می شود که فعالیت میکنم. از سبب که در فعالیت امروزه ما یعنی مقامات کارهای داخلی زن کم است با فعالیت ما مشکلی ایجاد شود اگر از طرف رهبریت، از طرف استادان، از طرف خودی همکسبان با ما کمک میکنند و هیچ مشکلی نیست. برو زو تاجو بابای راوی لتننت کلان گروه 401 برای گذراندن درس مرافعه جنایتی آماده است. کماندیر زود صفای راهبر. سلام رفیقان. سلام رفیق لتننت کلان. زود بشین. زو ҳасензода олуфтамо латиф аз соли 2024 ки пас аз хатми академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар кафедраи мазкур ҳамчун омӯзгор интихоб гардидан ва таъин гардиданд. албатта дар тӯли фаъолияти хеш ки на он қадар собиқаи зиёд аст худро ҳамчун як шахсияти аз лиҳози меъёрҳои ахлоқ ҳам гӯем хато намекунем, чун як шахсияти фурӯтан, нексиришт, хоб мулоҳизакор, дурандеш ҳастанд ва дар кору фаъолият низ ҳамчун як шахси пурҷустуҷӯ, пурмасъулият тамоми шабу рӯз албатта кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки ҳарчи як навгоние дар фаъолияти хеш дошта бошанд. бениҳоят вобаста ба фаъолияти хеш меҳр, шавқ, рағбати зиёд доранд ва мо устодоне ки каме таҷрибаи зиёдтар аз он кас доранд албатта мехоҳанд ҳамеша дар пайи ҷустуҷӯ илму таҷрибаи хоси ҳамин муассиса бошанд то ин ки дар нафароне ки дар муассисаи мазкур албатта фаъолият мекунанд ҳамеша кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки дар муддати кӯтоҳтарин хоб рисолаи номзадии хешро ҳимоя кунанд ва олуфтамо низ дар марҳилаи интихоби мавзӯъ ҳастанд. мо умеди зиёд дорем ки ҳамчун як шахси, ҳамчун як мутахассиси ҳирфаӣ дар омодасозии кадрҳои ҳуқуқшинос дар самти фаъолияти мақомоти таҳқиқу тафтиши пешакӣ шуда яъне расанд. Якумин
категория иштирокчиёни мурофиаи ҷиноятие ки инҷо мо хостем шоҳиди услуби дарсдиҳии олуфтамо бошем. Донишҷӯён бо шавқ дарси муаллимаро гӯш мекарданд. сатҳи дониш, дарсҳои амалӣ ва аз ҳама муҳим он буд ки шогирдон бо шавқ дарси мурофиаи ҷиноятӣ меомӯхтанд. яъне парвандаи ҷиноятӣ кадом шартҳо доранд, яъне ки парванда чӣ гуна қатъ мегардад, чӣ гуна боз мегардад, яъне парвандаи ҷиноятӣ. باز باشد تفتیش پزشکی یک مسئولیت مناسب در پیشبرد پرونده جنایتی میباشد که یک سبب‌های اساسی رو نامزد افزایش‌یافته در پیشبرد پرونده جنایتی میباشد. از این سبب پرونده جنایتی با چهار حالتی که در مورد طولی 6 ماه میباشد که با همراه معلمه عزیزمون که با ما از فن مرافعه جنایتی یعنی فن تخصصی که با ما در کره است درس میدهند. هنگام گذراندن درس با ما خیلی خوش معامله بود. با همه رو با یک چشم نگاه کرده درس‌ها رو در سطح عالی می‌گذرانند و با درس‌ها در تیاری عالی آمده با ما از همه فهمش‌هایی که با ما لازمند درس می‌گذارند و درس‌ها رو شوق‌آور گذرانده. باز در رفت درس‌ها کم کم رو خواندنده از درس‌های حتمی ما رو هوسمند می‌گردانند. олуфтамо ҳусейнзода лейтенанти калони милитсия ба ҳайси муаллимаи кафедраи мурофиаи ҷиноятӣ факултети дуюми академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон фаъолият мебарад. вобаста ба шогирди азизу гироми қадрамон ҳасену олуфтано гуфтанем ки дар даврони донишҷӯяш яъне дар даврони курсантинаш мо бо ӯ дарс гуфтем. дар дарсҳо ҳамеша фаъол буд. хеле шогирди донишманд, хушрафтор, некахлоқ буд ва ҳамин боис гашт ки ӯро ба сафи ҳайати омӯзгорони профессорони академия шомил кардани дар инҷо фаъолиятро дар кафедраи мурофиаи ҷиноятии академияи вазорати корҳои дохилӣ шурӯъ кард ва имрӯз яке аз омӯзгорони муваффақам ҳаст. яъне ки он натиҷа, он самараи дониши омӯхтае ки дар вақти курсантиш аз худ кард, онро имрӯз дар амал татбиқ карда истодааст ва мо боварӣ комил дорем ки ҳам дар соҳаи таълим, ҳам дар соҳаи самти таълиму тарбияи курсантон ва ҳам дар рушду нумӯи илми академия нақши худро ҳатман ки мебозад. ва мо боварӣ кормил дорем ки дар ояндаи наздик рисолаи номзадии худашро интихоб мекунад ва дар ин раванд муваффақона мо боварӣ комил дорем ки ба дастовардҳои илмии назаррас ноил мегардад. се чизи муҳиме ки олуфтамо дар вуҷуди худ ба сифати шиори ҳамешагӣ риоя мекунад, дар толори дарси муаллима, роҳнамо ва тарбиятгар, дар сафи милитсия афсар, ҳомии қонун ва адолат ва дар майдони варзиш бошад варзишгар, мураббӣ ва намунаи ибрат аст. олуфтамо дар баробари бибинед ки ҳамчун як касби пуршараф, омӯзгорӣ аслан ин вазифа нест. омӯзгорӣ албатта ин як ишқ аст ки дар дили шахс як пайдо мешаваду аланга мезанад. ва ман аз таҷрибаи худ мегӯям ки вақте ки ман ҳамчун омӯзгор таъин шудам дар ин кафедра, омӯзгориро чун ишқ қабул кардам. вақте ки ба аудитория медароӣ, вақте ки ба машғулиятҳои амалӣ ворид мешавию пас аз он, яъне ки аудитория дуруст қабул мекунанд, вазифаи хешро дар як чаҳорчӯбаи дуруст ба роҳ монда мебароӣ, як рӯҳияи дигар мегирӣ, аз худ розӣ мешавӣ. ва ман дар олуфтамоҳ низ дар замири ин шахс чунин хислатҳоро мебинам ва дар баробари чунин касби пуршараф интихоб карданашон олуфтамоҳ варзишгарам ҳастанд ва он кас устоди варзиш ҳастанд. бешак
на ҳар кас чунин қобилиятро дорад, на ҳар кас вақт ҷудо карда метавонад ба ин самтҳои алоҳида. умед бар он мебандем ки ҳарчи дар муддати муайян зудтар рисолаи номзадии хешро ҳимоя кунанд ва дар арсаи байналмилал ё ин ки дар муаррифӣ намудани муассисаи мазкур вобаста ба риштаи варзиши интихоб кардаашон як мавқеи намоёнро дошта бошанд. касби ӯ талаб мекунад ки дар ҳар қадам бо масъулият, ҳар сухан бо далел ва ҳар қарор бо адолат бошад. мурофиаи ҷиноятӣ танҳо фан нест, он мактаби тафаккур, инсоф ва ҳифзи ҳуқуқи инсон аст. аз касби интихоб намудан пушаймон нестам. баръакс хеле хушҳолам ва дар оянда нақшаҳо ҳам аз ҷиҳати корӣ, ҳам аз ҷиҳати фаъолияти берунӣ зиёд аст. дастовардҳо дар фаъолияти кории ман назаррас мебошанд ва соли 2024 баъди хатми академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ман ба фаъолияти омӯзгорӣ чӣ тавре ки гуфтам шурӯъ намудам ва баъди он бо медали 30-солагии академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон маро сардори академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон генерал-майёри милитсия доктори илмҳои хушносӣ маро муҳтарам насуриён Лод Асадулло маро бо медали 30-солагии ҷашнии академияи вазорати корҳои дохилӣ сарфароз намуданд ва баъд аз он дар моҳи ноябр бо медали худи аълочии милитсияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон аз тарафи вазири корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон қадрдонӣ гардидам ва соли 2025 моҳи август ба рутбаи лейтенанти калони милитсия сарфароз гардидам. барои олуфтамо соҳаи омӯзгорӣ дар яке аз самтҳои хеле нозук ва пурмасъул боиси таҳсин аст. аммо аҷиб ин аст ки ӯ фориғ аз ин ҷо ба чӣ кору чӣ ҳаётеро ба сар мебарад. пас аз соатҳои серташвиши кори ӯ ба ҷаҳони дигаре ворид мешавад. ҷаҳони ирода, худназораткунӣ, интизоми ҷисму рӯҳ ва шумо пай баред ки гап сари кадом фазое меравад. пас аз анҷоми кор ман ба толори варзишӣ омада дар ин ҷо машқу тамрин менамоям ва варзиш барои ман ин як нерӯю илҳоми тозае медиҳад ва тамоми хастагиҳоямро мебарорад. фазои варзишӣ ҷаҳони карате ҷое ки баъди дарс макони дӯстдоштаи олуфтамо ба ҳисоб меравад. албатта дар сатҳи мақомоти корҳои дохилӣ фаъолияти занҳо мушкил аст, лекин ҳамун мушкилии фаъолиятро мо дар олуфтамо эҳсос намекунем, чунки ӯ ба зами он ки дар ин вазифаи пурмасъулиятро бар дӯш гирифтааст, ӯ боз варзишгар ҳам ҳаст, ки ин боиси он шудааст ки дар сатҳи ҷавонмардони ватан ҳамчун зани боғайрату ҷасур далерона хизмат карда истодааст ва ин албатта барои ҳар як зани тоҷик ифтихорам ҳаст ки албатта ба ғайр аз оне ки вазифаи рисолати модариро дорад ва ба зами ин софдилона ба ватану миллат имрӯз хизмати сазоворона карда истодааст.
каратедо барои ӯ танҳо як навъи варзиш нест, балки фалсафаи зиндагист. аз 9-солагӣ падарам маро ба толори варзишӣ бурд ва толори варзиши Баҳром Сафархолов устоди ман, ки аз даврони хурдӣ бо ӯ якҷоя ба тамрин, ба машқ машғул будам ва ба чемпионатҳои ва ҷумҳуриявию чемпионатҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намудам. дар ин ҷо ҳам мисли касби ҳуқуқшиносӣ қоидаҳо равшананд: эҳтиром ба рақиб, поквиҷдонӣ, худдорӣ ва пирӯзӣ танҳо бо меҳнат. олуфтаморо ман аз хурдсолӣ мешиносам. бо ӯ ҳамчун мураббӣ ман тӯли солҳо кор ва фаъолият кардам. дар дастаи мунтахаб дар бисёр мусобиқаҳои байналмилалӣ, осиёӣ, ҷаҳонӣ иштирок кардем ва ҷоизадори чандин мусобиқаҳои байналмилалӣ аст. қаҳрамони чандкаратаи Тоҷикистон мебошад. бо ин хел шогирд мо фахр мекунем. 1 2 и 3 фаҳмид? рост мерава 1 2 и 3 оста оста. дар симои олуфтамо зане таҷассум ёфтааст, ки ҳамзамон қонунро риоя мекунад ва ҳам ҷисму рӯҳи солимро тарғиб менамояд. ӯ исбот мекунад, ки бонувон метавонанд ҳам дар касб ҷиддӣ ва ҳам дар варзиш пешсаф бошанд. дар фаъолияти кории ман баъзан машғулиятҳое ҳаст, ки ба фаъолияти варзишии ман алоқамандӣ дорад ва ин барои ман ягон мушкилиеро эҷод намекунад. баръакс, ин боиси ана ҳамон осон гардидани кору фаъолияти дутарафаи ман мебошад. ин гуна занонро дар таърих гурдофарид мегуфтанд. оста оста скорост не оста оста кор кун ёки зарба нишон бди 1 2 6 як роҳи муваффақ шудани ман дар фаъолияти варзишиам ин аст, ки ман ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон сазовор гардиданам мебошад ва ба ин унвон ноил гаштани ман ин пайваста тамринҳои ман буд ва пайваста ана ҳамон дастгириҳои Федератсияи каратеи дои ҷумҳурии Тоҷикистон буд ва ба бисёртар ба мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, сатҳи ноҳиявӣ, сатҳи байналмилалӣ мебошад. занони ҷасур, оқил ва ватандӯст. имрӯз онҳо дар сафи милитсия, дар минбарҳои илмӣ ва дар толорҳои варзишӣ ҳастанд. олуфтамо новобаста аз касби пуршарафи худ масъулияташ вақти худро дариқ надошта ҷудо карда омада ба толор тамрини худро давом медиҳад, идома медиҳад ва заррае бошад ба ҳамин дусурӯякон, ба ҳамин наврасон, кӯдакон ҳамин усулҳои каратеро ба онҳо нишон медиҳад. дар оянда мехоҳем, ки олуфтамо ҳам омада дар бари мо истад, ҳам наврасҳоро тарбия кунад, ҳамин намуди моро, намуди каратедоро ташвиқ диҳад дар Тоҷикистон. дар оянда нақшаҳои ман чунин аст, ки то ба насли наврас ин гуна намуди варзишро омӯзонам ва то ки онҳо номбардори ватани хеш гарданд дар арсаи байналмилалӣ. олуфтамо ҳусейнзода намунаи зане аст, ки бо меҳнат, дониш ва ирода роҳи худро ёфтааст. ӯ пайвандгари қонун ва варзиш, илм ва тарбия, хизмат ва шараф мебошад.
тамоми ин шароиту имкониятҳое ки шумо имрӯз шоҳид будед, ҳамаи ин самараи сулҳу субот ва оромии кишвари азизамон аст, яъне соҳибистиқлолии кишвари азизамон аст. мо ифтихор аз он дорем ки ҷавонони даврони соҳибистиқлолии кишвар ҳастем. баҳри ободӣ ва шукуфоии кишвар саҳмгузор бошем ва ба давлату миллати хеш софдилона, содиқона ва ба пешвои муаззами миллат хизмат намоем. ин аст симои гурдофариди замон.